салом ба роғибони футболи тоҷик. нашри навбатии барномаи фатҳро дар такя ба рақобатҳои даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум манзуратон мегардонем. рақобатҳои даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон агар дар ҷадвали мусобиқа ягон тағйироти ҷиддӣ ба миён наоварда бошад, вале бозиҳои марказӣ шумораи ҳангуфти мухлисонро ба майдон овард. яке аз дастаҳои сермухлиси Тоҷикистон Саройкамари 5 ин навбат дар майдони худӣ тими ҳамсоя Панҷшари Ҷалолиддини Балхиро қабул кард. майдон чун ҳамеша аз ғояти зиёди мухлисон дар мегирифту маркази ноҳияи 5 аз садои мухлисон ором набуд. бозии дигар миёни Шоҳмансур ва Моҳир буд ки мухлисон дар варзишгоҳи марказии пойтахт фақат гол ҳисоб мекарданд. танҳо голҳои як дастаро. дастаи навкори дигар рахши восеро дар майдони худӣ дастаи рангон андаке азият дод. меҳмонон ҳарчанд голҳои зиёд задан натавонистанд, аммо иҷоза надоданд ки мизбонон ба задани гол даст ёбанд. рангон дастаи пур аз бозингарони ботаҷриба аст ва онҳо медонанд бо дастаҳои навкор чӣ гуна муносибат созанд. бозии асоситарини давр бошад рақобати Сомони Данғара ва Саразми Панҷакен буд. бозӣ ба он хотир рақобати марказӣ унвон гирифт ки он ҷо атрофи масъалаи садри ҷадвал гап мерафт. агар Сараз ғалаба мекард, мавқеаш дар ҷои аввал боз ҳам устувортар мегардид. агар не, барои Саройкамаре ки ҳоло ду бозии кам нисбати Сараз дорад, имкониятҳо бештару бештар шудан мегиранд. Сомон ҳам аз тимҳои хушсалиқаи чемпионат аст ки ҳамеша бозӣ бар муқобили онҳо душвор меафтад. дар ниҳоят бозии дастаҳо бо ҳисоби 1-1 мусовӣ шуд, вале ҳоло ҳам тими Сараз бо 21 имтиёз дар мавқеи аввали ҷадвали мусобиқа қарор дорад. хулас, рақобатҳои даври даҳум бозиҳои беҳтарину ҷолибтаринро ба миён оварданд ки дар давоми барнома атрофаш зиёдтар ҳарф мезанем. аз бозии сермухлистарини давр оғоз мекунем. дастаи Саройкамар дар майдони худ тими Панҷшари Балхиро қабул кард. дар чунин бозии ба қавле сахт шумо тасаввур кунед ки мухлисони Саройкамар бо чӣ шуморе ба майдон меоянд. ҳар гоҳи Сафар Наботов дарвозабони ин тим сейв мекард, мардум ба як по мехестанду мешиштанд. Сафар Наботовро дар ноҳияи 5 буфон ҳам мегуфтанд. рақобат бо Панҷшар то ҳадде бо шӯру шавқ гузашт ки ҳам мухлисон истироҳат карданд, ҳам футболбозон ва ҳам меҳмонон. ҳарчанд ҳисоби рақобат ба меҳмонон на он қадар писанд омад, вале ба ҳар ҳол барномаи фатҳ ин бозиро ҳамчун беҳтарин бозии ҳафта унвон дод. хулас, ин бозӣ боз чӣ чизҳое дошту ҳисоб чанду чанд шуд, дар сюжаи омодакардаи ҳамкорамон Маъруф Назриев тамошо намоед. ин мухлисони дастаи Саройкамар ҳастанд ки барои тамошои бозии навбатии дастаи дӯстдоштаашон ба варзишгоҳи марказии ноҳияи 5 омадаанд. вохӯрии даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳузури теъдоди зиёди ҳаводорони футбол дар фазои гарму рақобатнок баргузор гардид. аз дақиқаҳои нахустини бозӣ ҳар ду даста барои ба даст гирифтани ташаббус талош намуда, ҳамлаҳои пайдарпайро роҳандозӣ мекарданд. футболбозони дастаи Саройкамар бо истифода аз бартарии майдони худ бештар соҳиби тӯб шуда ба дарвозаи меҳмон фишор меоварданд. қисми аввали рақобат бозингарони дастаи мизбон бозии муназзам ва ҳамоҳангро нишон дода, аксари вақт назорати тӯбро дар ихтиёр доштанд. бо як партофти хуб Хуршед Ямаков тавонист ба дарвозаи дастаи Паншер гол ворид кунад. футболбозони дастаи Паншер чунин бозигузории дастаи Саройкамарро интизор набуданд ва то охирин дақиқаҳои қисми аввали бозӣ натавонистанд ҳисоби бозиро баробар созанд. қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи Паншер фаъолтар шуда якчанд имкониятҳои хуби голзаниро ба вуҷуд оварданд, вале аз онҳо самаранок истифода бурда натавонистанд. рақобат то дақиқаҳои охири бозӣ шиддатнок идома ёфта, ҳар ду даста барои тағйир додани натиҷа талош мекарданд. дар яке аз лаҳзаҳои баҳсталаби бозӣ бозингарони дастаи Саройкамар иддао намуданд ки тӯб дар дохили ҷаримагоҳ ба дасти ҳимоятгари ҳариф расидааст ва бояд зарбаи 11 метра таъин мегардид, аммо довари марказӣ ин ҳолатро қонуншиканӣ ҳисоб накарда идомаи бозиро иҷозат дод. футболбози дастаи Саройкамар Шодибек Ғаффоров аз зарбаи ҷаримавӣ хуб истифода намуда голи дуюми хешро ба самар расонд.
бо ҳамин даври даҳуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум бо ҳисоби 2-0 ба фоидаи дастаи Сарои Камар ба анҷом расид. бозии дастаҳои шоҳмансури шаҳри душанбе ва моҳири ёвон низ аз зумраи рақобатҳои ҷолиби давр буд. зеби футбол гол аст ва ин бозӣ дар ин асно зеботарин бозии давр ба ҳисоб мерафт. голҳои бешумор, ғавғои мухлисон ва фурсатҳои ҷолиби диққат дар иҷрои шогирдони ҳардуи мураббиҳои беҳтарини кишвар Раҳматулло Фузайлов ва Мубин Эргашев воқеан тамошои бофароғат бахшид. аммо натиҷаи рақобат барои яке хушбахтиовар буду барои дигаре торумор ҳисоб мешуд. хулас шуморо даъват мекунем ба тамошои бозии пур аз голи Шоҳмансур ва Моҳир ки феълан омодаи пахш аст. дастаи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар даври даҳуми лигаи якум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе дастаи Моҳири Ёвонро қабул кард. дар аввал ҳарчанд футболбозони дастаи Шоҳмансур ба ҳуҷум мегузаштанд ва фурсатҳои хуб ба миён меоварданд, вале шогирдони Мубин Эргашев зуд ба бозӣ баргаштанд ва идораи рақобатро бар зиммаи худ гирифтанд. дар қисми дуюми бозӣ ҳама чӣ барои футболбозони Моҳир зуд шурӯъ шуд. баъди ҳуштаки довар Муҳаммад Раҷабов аз як фурсати муносиб истифода бурда голи дуюми тими Моҳирро ба самар расонид. ҳамин тавр дигар рафти рақобатро бозингарони Моҳир идора мекарданд ва дар дақиқаи 73-юми дидор бозингари дигари ин даста Ҳоруншоҳ Қаҳоров голи дуюми худро ба ҳадаф расонид. ҳамагӣ баъд аз 1 дақиқа Ҳоҷиакбар Холмуродов имконияти хуби голзанӣ пайдо кард ва ҳисобро 4-0 намуд. мисле ки дигар гол задан барои футболбозони дастаи Моҳир як кори оддӣ шуд. Рахул Кавраков дар дақиқаи 79-уми дидор ҳисобро 5-0 кард. ин бозингар ба як гол қаноат накард ва дар дақиқаи 87-уми бозӣ ба задани голи дуюми худ даст ёфт. ҳамин тавр дастаи Моҳир ғалабаи навбатии худро истиқбол гирифт ва бо 17 имтиёз ба мавқеи сеюми ҷадвали мусобиқа баромад. бозии дастаҳои Сарҳадчӣ ва Шодмон низ рақобати серголу диданӣ буд. ин рақобатро ба таври ҳаваскорона мухлисон мавриди сабт қарор доданд. вале афсуси зиёд ки ин сабтҳо фақат вобаста ба қисми дуюми рақобат аст. дар қисми аввал ҳисоби бозӣ 2-2 шуд ва дар қисми дуюми бозӣ футболбозони дастаи Шодмон тамоман бо рӯҳияи дигару бо тактикаи хоса ба майдон баромаданд. мисле ки онҳо дар қисми якум фақат марҳилаи омӯзиширо паси сар карданд. дар қисми дуюм фурсатҳои зиёди голзаниро ба вуҷуд оварданд ва аз се имконияти худ ба хубӣ истифода бурда 3 гол ба тури дарвоза ворид намуданд. дар натиҷа дастаи Шодмон бо ҳисоби 5-3 ғалаба карда мавқеи худро дар ҷадвал боз ҳам устувортар кард. ин даста ҳоло дар мавқеи шашуми ҷадвали мусобиқа қарор дорад. аз имрӯза бозӣ мо бачаҳоро ҷамъогир кардем новобаста гуфтем ки новобаста аи қайраҳи омадагимон мо бояд ба ғалаба баргардем ба шаҳри худамон. барои ҳамин ғалаба кардам миннатдор бачаҳода
аз аввалин то ба охиринаш кадоме ки дамо хизмат кардаем мо ҳазор раҳмат мегӯем, миннатдории худмона баён мекунем. бозиам хеле бозии хуб буд. азбаски бисёр бозингарони ҳайати дастаи асосии мо ладбардоштагӣ буданд, дар бозӣ иштирок карда натавонистанд. ба ҳар ҳолам бозиро даст гуфти гапо бозингарони ҳайати захирави қарибия ман бозӣ кардан хато намекунем. як ду се бозӣ мешавад ки мо дар як бозии худро карда натавониста истодем. бозингарон чӣ коре ки аз дасташон омад дар майдон карданд. акнун як мартиба дигар таваҷҷӯҳ кунед ба натиҷаи рақобатҳои даври даҳуми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои лигаи якум. гуфтем ки сарои камар дар майдони худ дастаи панҷшерро бо ҳисоби 2-0 шикаст дод. шоҳмансур бошад дар варзишгоҳи марказии пойтахт аз дасти моҳир бо ҳисоби 6-0 мағлуб гардид. саратчӣ бошад дар майдони худ аз дастаи шодмон бо ҳисоби 5-2 мағлуб шуд. рахш дар майдони худ аз рангон 4-2 шикаст хӯрд. сомон бошад бозии навбатии худро дар муқобили саразм 1-1 мусовӣ кард. мастчоҳ бошад дар майдони худ аз дастаи ҳулбук бо ҳисоби 2-0 мағлуб шуд ва исфарау душанбе рақобаташон ба рӯзи дигар ба таъхир гузошта шуд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба ҷадвали мусобиқа. дастаи сараз бо 21 имтиёз дар мавқеи аввал ҷойгир аст ва сарои камар бошад то имрӯз 20 имтиёз дорад ва мавқеи дуюмро гирифтааст. вале бояд ёдовар шавем ки дастаи сарои камар нисбати сараз ду бозии камтар дорад. моҳир бошад 17 имтиёз ҷои сеюм, ҳулбук ҳам 17 имтиёз ҷои чорум. дастаи шоҳмансур бо 6 имтиёзу исфара бо 0 имтиёз дар таҳхонаи ҷадвал қарор доранд. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба рақобатҳое ки дар даври оянда ба миён меояд. дастаи шодмон дар майдони худ дастаи рахшро қабул мекунад ва моҳир бошад дар муқобили ҷиликул мубориза мебарад. панҷшеру шоҳмансур бозии навбатии худро дар даври 11 баргузор мекунанд ва душанбе бошад дар майдони худ дастаи мастчоҳро интизор аст. сараз дар муқобили исфара мубориза мебарад ва ҳулбук бошад дар майдони худ дастаи сарҳадчиро қабул хоҳад кард. бозии аз ҳама ҷолиб аз нигоҳи ман бошад миёни рангон ва сарои камар сурат хоҳанд гирифт. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки онро ман фирдавси хурсанд бароятон шарҳу тавзеҳ додам. то барномаи навбатӣ пирӯзу поянда бошед.